салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. 1000 рубли русӣ ба 135 сомон баробар шуд. имрӯз 29 марти соли 2022. 1000 рубли русӣ ба 135 сомон яъне ки баробар шуд. Ина буд 127 сомон ва имрӯз бошад 135 сомон. ва ин як дастгирии хеле хуб мешавад ба мардуми ғариб. $100 бошад бо пули сомонӣ 1252 сомон. $100 бошад бо пули рубли русӣ 9371 рубл.